салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз қарор дорем дар бозори Корвон дар ҳамин як дуконе ҳастем ки чизои новинка дорад, папирнаи новинка. ҳамаи шумо марҳамат тамошо кунед, нархҳошро аз гап мезанем. ҳамаи борои новинкаро ҳамин дукон ама дидем ки дорад, барои ҳамин беҳад маъқул шид. я марҳамат аял аму мерем сиёмка мекунем, нархҳошро ба шумо гуфта метиҳем. ҷа сангдоршам ҳастай, бесангшам ҳастай. марҳамат ями ай саршавиша инами сар мекунем. Чанда метр я либос чанда? Я либос 3 метра, 85 сомон, сомонай, материали доинга. Доинга? Доинга 85 сомон буд. 85 сом сангдор шай, бесангиш 70 сомон. Бесанг 70 сомон. Материали доинга нами ҳамаш. То анам тараф ҳа? То анам. Анами ам доинга нами рост барос. Инами чизе ки шумо мебинед, доинги як либосаш 85 сомон будай. И санг дора, санг чӣ задагера? Сваровски задагера. Дождика я? Санги дождики Сваровски задагера. Инамиҷа ки мебинед то амиҷара 85 сомона. То ина ҳозир мерем, то гуҷоира ки мо расидем, амиҷа гап мезанем ки то гуҷора 85 сомони ҳастай. Марҳамат тамошо кунем. То анами ҷои сиёҳа. Анами материале ки шумо мебинед чандай? Ин материали силинга 3 метр сангзадагиш 120 сомон ай. 120 сомон а? И гилиш чӣ хели задагиай? Гил як хел одамо кубик меган. Кубик ҳа? ҳамаи цветош ҳаст? Яхе кам наз. И ҳамаи цветош будастай? Ҳамаи рангош 3 метриш 120 сомон. 3 метриш 120 сомони будааст. Материали силинги ай. Материалш силинг даст номош. Ман бу тамошо кардан бигирем. То инамиҷара ҳамин материали силинг будай. ҳамин кубик задаги мегуфтадастан ҳам хеле ороиши нигиношон ҳам хеле буда. Санаё чанди? Еш материали Туркия 3 метр бесангиш 200 сомон ай. 3 метр бесангиш. Бесангиш 200 сомон ай. Доинг ани ҳа? Доинг? Не ё материали Турки 3D меган. 3D материали 3D ай. Турки. Турки 3D. ин ҳам. Анахе шавия лавша. Ида шави наштаги нишонте. 3D Турки. Турки то забда ина я. Анаиш иншан Туркия ина ҷашан нишонте лавша. Инами вақти харидорӣ мекунед ҳамиҷа да бибинем ки анамиҷа маде ин турки наиста бошад, значит моли тозаи Туркия ай. Не рангош. Ин рангошон то тарҳат ҳамҷа будаги ҳамго. И я либоси чанда ям ё? 200 сомон. Я либоси ям ё ҳа? Бесангаш. Бесангаш 3 метр 200 сомон. 3 метрш 200 сомон будай. Ин материали Турки. Ин материали Туркия. То анамҷа 200 сомон. То анамҷара 200 сомон будастан. Анай 3 метр сангзадагӣ 5 метр бараш борикай Туркия 200 сомон сангзадагиш. Бесангаш 170 сомон ай. Бесангаш ҳа? Бесангаш 5 метрш яли бос мешавад. ҳамя 5 метр 170 сомон. Баш материали луба меган 3 метр ё 65 сомон ай сангзор. 3 метр сангзор. То ина ёраниш 3 метр 65 сомон. То инамҷара ҳа? Олбо истишон шуд и Туркия. Озям як меё бо хапе намир лубарам хел бар не урая. Ам хел чикен ки нишон битем. И цветош аҷоибот будааст ҳа? Хеле гилдори необычный ранги европейский стил будай барои духтаракое ки савремени барои духтараи савремени. Анаям гулмайда ҳа? Гулмайда. Ака гап занед то гуҷора 3 метр 65 сомон. 65 сомон. Санги дождик заги я? Санги дождики Сваровски. Сваровски. Ина ишо. Ина сангои Сваровски задаги ай. Тоза сангош. Сангои Сваровски задаги ай.
نمی همش یه مترالای لوبا میگن اونها یا کاتیس نشون نمی همش Люба. لوبا نامش لوبا میگن Наш любая. اینا Yaxshi штука нишон тема. Чуша. И барои чия? Занакой калонсол. کلانسولا سبز میگیرم بسیارش Сер сав мега. اینا سبزی گلمایی داشت Чандан ё? 3 метршан. 65 сомон 65 сомон қати сангш будаст. 3 метр санзадагӣ 65 сомон 3 метр зандаги 65 сомон. И амина хамаш то ахира хам хел мерава. تو منم جوز نشون میدم خدادان گیرم خرکم Ana чишам ки розу шам яни шунте. Ами розу яш розу розу. Ana не парагиш. Ana. Ами беҳад фасон будаст. Ин роз я пеш мегирим. Не санги сарос даги розу би. Ё духтарона на таракун. اینا Ана барои نمی модаро, барои модаро. Беҳад хушрӯник. اما این سنگوی سواروسکی زدگی اینا Дуран дуран. Ана кали бисам. تو آنم جرم نمی سنگوی سواروسکی زدگی هم То инем ҷаре, ҳа? Ҳамин нарх, ҳа? نمی Либоси همه 65. 65 сомона 65 بعد сомон. نیستنش ماتریالوی سیلینگ میگن Силинг. بعضی آدم‌ها پیلاگی میگن اگه ما ساده‌کارا سیلینگی میگیم اینا یا 75 سومون 3 متر سن زدگی Ё дубайскиян ёки хитои? یا خیتوی اکرام Хитои якм сортша? Хитои якм сортша, ям ба фикрам. خیتوی میگه وقتی سور دوره چند نام میشه اما ماتریال سیلینگی میگن اینا Силинги. سیلینگ Ин материалои силинг ما будаст. سیلینگ میگیم بعضی پیلاگی، ها؟ ها بعضی آدم‌ها پیلاگی میگن پیلاگی میگن Санг задаги метраш 75. 3 متر 3 متر 65 3 метр либосуш. ها یا لیبوس Ана. Намешон фасон бо. Он қаш камтар овқат меорам. Ами ахиронда шубаҳат баъзе мет сер я либосуш 75 сомон, а? 75 сомон растай. Боз мо мегзанем адатае ки ҳамон мобайн да нам нишон надодӣ. Ҳастай монда гузарем ай хел. Боз мо мерем ҳамон ҷое ки як ду материала нишон надода буд. Ҳамра оз мебинем. Ин материала нишон надода будан. Номуш чия? این ماتریال سیلینگیه Силинги. آه خیلی گل زدگی یا 123 مترش 120 сомон, 3 متر سن زدگی 3 метрш як либосаш. آه یا لیبوس 3 متر یا 120 И ҳар хела гул задагӣ, а? Вай гулш я хе қапида истема хушруб гирим сиёмка кунам. Инайда гулш науз ай пеш бинем, ан хе қапида бес наҷмба. Инайда гулш не хе. Ина бинем, не хе гул задагӣ ай. Ана дигариш нишон те, дигариш ранги чиори. И гулш номдан дора, а? Гулш ном والنا میگن вална. بسیار والنا میگن Ина گلی вална. والنا میگن Гулш вална будаст. Анамё нақшон чанд? Як یا либос чанд? 120 сомон 120 сомон анамё неки цени хушрӯ. این ایش لامیراژه Ин ламиража, я? یا 120 сомон 3 مترش سن زدگی Ламиража и паплин фарқ дора. آه 3 метрш чанд? 3 مترش 120 сомон 120 сомон. این ماتریال لوباه یا 80 сомон هم 3 متر سن زدگیش 80 сомон Ай, илбара سنگ сиёмка جان кади. زدگی Сиёмка кади. این ماتریال ترکیه Анамё аднатони боряна, ё. ترکیه مایده گلکه ترکیه مایده گلک این 3 مترش 200 сомон های 3 метрш 200 сомон. آه 3 متر هم سن زدگی 200 сомон Сан бесанган ё. پایانش ننوشته ماده ترکیه Ина вақти шумо харидор мекунем, як бор дига мегӯм ки амади ин турки боша, агар поёнаш да
значит ҳамин оригиналш будааст. материал осем. материалш бо ғафс будааста фарқият дора айчиё айра бесангаш як либосаш яъне 3 метраш чанд 200 сомон. 200 сомон будааста. як сангдора 150 сом турки барпаҳм будааст. якира меқапӣ қапидан мефаҳмӣ ки качество дигае вообще дига чизае. чанд намудори чанд расветка дошта ин ҳозир ман бар нишон метам. дар намиҷа 1 та 2 та 3 та 4 та 5 та 6 та 6 намуд доранд. ҳами сифати баландаш ки 3 метраш 200 сомон будааст. беҳад материалш мулоими хуб мулоим. касоне ки мехоҳанд ки ҳамин чизҳоро дошта бошанд марҳамат ман имо ватсап номера мемонам. шумо занг мезанед заказ мекунед мо доставкашона ба пештона миёрем. боқӣ сарбаланду саломат бошед. ина як бори дигар ҳамаи шуморо барое ки дар канали моро тамошо мекунем раҳмат мегӯем. зинда соғ саломат бошед. наврҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. ман ҳамаи комментҳои шуморо мехонам. коммент гузоред. дар бораи кадом материал мехоҳем ки маълумот бигирем ба мо занг бизанед ба мо бинависед. мо ҳамаи фармоишҳои шуморо қабул мекунем. боқӣ сарбаланду обод бошед бинандагони шабакаи Libos TV.